шаҳрдории Душанбе хабар дод, ки нархи роҳгиро дар ҳама намуд нақлиётҳои ҷамъиятии пойтахт боло меравад. Бар асоси қарори шаҳрдорӣ аз 10 ноябр нархи роҳгиро дар автобусҳо 1 сомонию 80 дирам, троллейбусҳо 1 сомонию 50 дирам ва дар микроавтобусҳо 2,5 сомонӣ хоҳад шуд. бо таваҷҷӯҳ ба афзоиши босуръати нархи маводи ниёзи аввалия ва бештар шудани хараҷотҳои дигар, баъзе сокинон тасмими боло бурдани нархи роҳгироро нигаронкунанда номиданд. Чо мерасаи бозор медрои қарзор мебро. Нарх навои озуқа сӯзишворӣ амада қимата. Ба ҳамин маош таҷо успед намекунанд зиндагишона пеш баранд. Бо ин роҳгиро қиматшаи мардум чӣ кор мекунанд? бархе дигаре бар инанд, ки бо вуҷуди ночиз будани даромадашон дар баробари хараҷоти рӯзгор маҷбуранд бо нархи гарон низ аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода баранд. Зуд раса нараса маҷбурӣ дигар роҳ дабоши мерада. агар ҳоло мусофирон барои ҳар километр ҳаракат дар такси 2,5 сомонӣ мепардозанд, пас аз 10 ноябр ин нарх 3 сомонӣ мешавад. феълан арзиши роҳгиро дар автобусҳо 1 сомонию 20 дирам, троллейбусҳо 1 сомонӣ ва дар микроавтобусҳо 1 сомонию 60 дирам аст. ронандагони нақлиёти мусофиркашонӣ мегӯянд, бо чунин нархҳо наметавонанд харҷҳои худро пӯшонанд ва умедворанд, ки баъди гарон шудани роҳгиро маоши онҳо низ зиёд мешавад. хароҷотро намепӯшонад дар ин нархунаво баландравии сӯзишворӣ саларка мисол 1 литри шози 9 сому 20 тин. Барои ҳамин намепӯшонад. 10 сум 50 тин мерасда. 10 сум саларка. вазъи хизматрасонии нақлиёти мусофирбар борҳо мавриди интиқоду нигаронии мусофирон шудааст. Нарх қимат шава накунем, 60-70 кас бор накунанда. шаҳрдории Душанбе далели боло бурдани роҳгироро ба гарон шудани сӯзишворӣ ва қисмҳои эҳтиётӣ пайванд додааст. ба иттилои ҳукумати шаҳри Душанбе, нархи роҳгирои автобусу троллейбусҳоро бори охир соли 2011 боло бурдаанд. аммо дар ин миён нархи хидматрасонии микроавтобусҳо гарон шуда буд. пеш аз ин таксиҳои ба ном 5 сомона ва таксиҳои фармоишӣ, ҳамчунин мусофиркашонҳо байни Душанбе ва дигар минтақаҳо низ нархи роҳгирои худро боло бурда буданд ва ҳамаи онҳо далелро афзоиши нархи сӯзишворӣ гуфта буданд. онҳо гуфтанд, ки хараҷоташон зиёд шудааст ва наметавонанд бо ин нархе ки аст корро идома диҳанд. алишер зарифӣ, шаълои абдулло, озодӣ, Душанбе.